салом дӯстон, Криштиану Роналдо дар бораи интизориҳои худ аз кору фаъолияти сармураббии нави дастаи Манчестер Юнайтед Эрик тен Хаг ибрози андеша кард. Чанд рӯзи охир дар мавриди ояндаи футболбози Португалия хабарҳои зиёд нашр мешавад. Ӯро гоҳ ба дастаи Бавария нисбат медиҳанд, гоҳ бо Челси. Рост аст ки соҳибмулки нави дастаи шаҳри Лондон бо агенти Роналдо Жорже Мендеш мулоқот кардааст. Аммо худи Криш ба ҳамаи ин овозҳо нуқта гузошт ки имрӯз мо дар бораи ҳамин мегӯем. Мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баъз рушнед мо бошад сар мекунем. Дӯстон, тамошои ҳамаи бозиҳои варзиширо шумо метавонед бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Ман бисёр хушбахт будам ки ба даста баргаштам. Ин тим воқеан карьераи маро чандин зина боло бурд. Ҳангоми баргаштанам ман эҳсосоти ногуфтание доштам. Шодию нишоти мухлисон ба ман ҳам қувва ва илҳом бахшид. Ман дар МЮ ҳамеша хурсанд будам ва то ҳол ҳам хушбахтам. Бояд ба мухлисон бигӯям ки онҳо беҳтарин ҳастанд. Ҳатто дар бозиҳое ки мо мағлуб мешавем, онҳо ҳамеша моро дастгирӣ мекунанд ва бо мо ҳастанд. Мухлисон дар қалби мо ҳастанд. Пеш аз ҳам мо бояд эҳтироми мухлисонро ба ҷо орем. Барои ман ғалаба кардан дар ҳар бозӣ ва дар ҳар мусобиқа, чемпионат ва ҷом хеле муҳим аст. бовар дорам ки Манчестер Юнайтед ба макони арзандаи худ бармегардад. таври пештар ишора кардам, дар баъзе ҳолатҳо вақт лозим мешавад. ман ба даста бовар дорам. медонам ки Тен Хаг дар дастаи Аякс натиҷаҳои беҳтарин дошт, вале мо бояд ба ӯ вақт диҳем то ӯ тавонад кори дурустро дар клуби мо роҳандозӣ намояд. албатта ман мехоҳам ки Тен Хаг дар МЮ муваффақ шавад. агар ӯ комёб гардад, ин маънои пирӯзиҳои МЮро хоҳад дошт. аз ин рӯ ман ба Тен Хаг танҳо бурдбориҳо таманно дорам. мо хушбахтем ва дар интизори кор бо ин мутахассис мебошем. ин нуқта на танҳо ба футболбозон, балки ба мухлисонам рабт дорад. ман ба ӯ комёбиҳо таманно дорам ва биёед ҳама бовар бар он кунем ки дар мавсими навбатӣ мо соҳиби ҷоизаҳо мешавем. ишора кард Криштиану дар суҳбат бо Sky Sport. ояндаи худи Роналдо дар МЮ то охир маълум нест. аз як тараф ӯ мегӯяд ки дар даста мемонад ва чунин мусоҳибаҳои мотиватсионӣ медиҳад. аз тарафи дигар агенташ бо мулкдори нави дастаи Челси вохӯрӣ мегузаронад. аммо ба ҳар ҳол Криштиану Погба нест ки тавассути атрофиёнаш ба даста зиён расонад. дар ин ҷода сиёсати дигар дорад, аммо дақиқан маълум аст ки аз кори МЮ дар бозори трансферӣ сахт норозӣ аст. давоми солҳои ахир дар футболи меҳан сармураббии кордону корчалон ва дар кори пайкории худ беҳтарин Виталий Левченко маҳсуб мешуд. ӯ ҳанӯз замони дар дастаи хуҷанд кор карданаш собит кард ки дар ҷодаи худ муваффақ аст. акнун ин мутахассиси барҷаста аз футболи тоҷик умуман дур меравад. агар шумо ба футболи тоҷик таваҷҷӯҳ дошта бошед, пас хуб медонед ки Виталий Левченко аз дастаи Истиқлол рафт. ӯ дар сомонаҳои иҷтимоияш чунин навишт: мехоҳам миннатдории худамро ба президенти даста Шоҳрух Саидзода ва ба кулли мухлисону футболбозон баён намоям. бигзор футболбозон осеб набардорам ва даста танҳо пеш равад. қаҳрамони чандкаратаи Тоҷикистон бошад дар сомонаи расмии худ бо чунин навиштаҷот бо Левченко хайрухуш кард. шартномаи ҳамкории Виталий Левченко бо дастаи Истиқлол ба анҷом расид. бо ин сабаб Виталий Григорович аз сафи дастаи мо меравад. клубамон дар фаъолияти навбатии Левченко бо муваффақиятҳо ва фатту қуллаҳои бузург таманно дорад. бархе аз коршиносони соҳа бар он назар ҳастанд ки Левченко бояд дар футболи тоҷик нигоҳ дошта мешуд. мухлисон бисёр орзу мекарданд ки ин коршиносро дар маснади сармураббигии мунтахаби Тоҷикистон бинанд. хизматҳои ин мутахассис барои футболи тоҷик воқеан бузург ҳастанд. ӯ бо Истиқлол дар Лигаи Чемпионҳо корномаҳои бузург нишон дод. баъд аз рафтани Усмон Тошев аз вазифаи сармураббии тими миллии Тоҷикистон, бисёриҳо бар он назар буданд ки Виталий Левченко акнун мунтахаби кишварро қабул мекунад. хабарҳои тасдиқ нашуда мутахассиси украинӣ ва федератсияи футболи мамлакат сари мавзӯи музди меҳнат ба як қарори муайян омада натавонистанд. гуфта мешавад ки Левченко фаъолияти мураббигиашро дар ҳамсоя кишвар дар Узбекистон идома хоҳад дод. айни ҳол исми дастаи Турон ба забон оварда мешавад ки гӯё Левченко менбаъд дар ин даста кор хоҳад кард. аз даст додани чунин мутахассис воқеан боиси таассуф аст. мо ҳам ба Виталий Григорович дар фаъолияти минбаъдаш бурдбориҳо
таманно дорем. Ҷуд Беллингем барои дастаи Ливерпул дар бозори трансферӣ ба вазифаи рақами 1 табдил меёбад. Яъне ҳимоятгари ҷавон дар дастаи Боруссия Дортмунд ба ҳамагон исбот намуд ки метавонад дар дастаҳои бузургтарини сайёра бозӣ намояд. Аз ин рӯ таваҷҷӯҳ ба футболбози мазкур бениҳоят бузург шуд. Талабгорони асосии ду гиганти футболи Англия Манчестер Сити ва Ливерпул дониста мешуданд ва аммо Сити акнун аз шикори ин футболбоз даст мекашад. Гапи матраҳ он аст ки шаҳриён ҳимоятгари дастаи Лидс Калвин Филлипсро хариданд ва дигар ба хизматҳои ҷуд ниёзе надоранд. Баъд ин имкониятҳои Ливерпул барои ҷалби ҳимоятгари англис афзуданд. Баъд дар баробари Ливерпул дастаи Манчестер Сити ягона клубе набуд ки Беллингемро ба ҳайат ҷалб карда мехост. Реал Мадридро ба гӯшаи фаромӯшӣ намебарем. Дастаи шаҳри Мадридам мехоҳад Беллингемро дар сафи худ бинад. Мағзи масъала ин аст ки Реал барои мавсими ҷорӣ дигар ягон футболбоз дар хатти нимҳимоя хариданӣ нест. Онҳо мехоҳанд дар фасли навбатии трансферӣ диққати худро ба ин бозингар ҷиддӣ кунанд. Ҳамин нуқтаро дар бораи Ливерпул ҳам метавон ишора кард. Чунон менамояд ки мерсайдиҳо кори худро дар бозори футболбозон барои ин тобисон ҷамъбаст карданд. Беллингем ба соли дигар монда мешавад, аммо ҳамаи чиз дар як мижа таҳ кардан метавонад тағйир ёбад. Дар ҳар равзанаи трансфери пойгоҳҳои варзишӣ Ришарлисонро ба ягон даста равон мекунанд, вале бо тамом шудани фасли хариду фурӯши бозингарон амлагари бразилиро боз дар дастаи Эвертон мебинем. Гуфта мешавад ки имсол масъала ҷиддӣ аст ва Ришарлисон тарки шаҳри Ливерпул мекунад. Ӯро дар Лондон интизоранд. Аз ин шаҳр диққати ду даста гуфта мешавад. Ҳам Челси ва ҳам Тоттенхем гӯё дар талоши ҷалби ҳуҷумкунандаи номбурда ҳастанд. Баъд аз рафтани Лукаку ба Интер, Тухел дар ҷустуҷӯи амлагари марказӣ қарор дорад ва яке аз вариантҳои асосӣ Ришарлисон гуфта мешавад. Тибқи хабарҳои дигар гӯё амлагари бразилӣ ба атрофиёни худ гуфтааст ки дастаи навбатиаш Тоттенхем хоҳад буд ва ӯ зери роҳбарии Антонио Конте ҳунарнамоӣ кардан мехоҳад. Ришарлисон бо дастаи Эвертон шартномаи амалкунанда дорад. Аз ин лиҳоз барои ҷалби ӯ лозим мешавад ки пули хуб сарф карда шавад. Эвертон амлагари худро бо нархи 50 миллион евро ҷавоб додан омода аст. Аз ин кам ба дастаи шаҳри Ливерпул пешниҳодҳо буданд, вале ҳамаи онҳо дарҳол ҷавоби рад гирифтанд. Ҳамин ҳафта байни Эвертон ва Тоттенхем аллакай марҳилаи якуми гуфтушунидҳо гузаронида шуданд. Натиҷаи онҳо мусбат гуфта мешавад. Ба ҳамин тамом воридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал Обнажданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.